استاد سوالی من همین که در شهر در روسیه کارشی کار میکنم магазинанда прасрок чиза бурада мусорба мепатод вай даруни ваянда нон нашай нон мули чизаш нон вақте ки ҳамуна бурада мепатод одам гунаҳкор мешад менеме бале бояд яъне ки чизое ки срокаш гузашт вай ба мусор ба партовгоҳ напартоду бояд вай ҷудо карда ба ҳайвонҳо ба дигар чизот ёд яъне исроф ба мусор напартод инҷанда медонед ки ин хелаш нест чизе ки прасрок шуд мугӯяд бурӯяр мусорба пато лекин мӯли чизаш нон нон охир гӯсфанд мехӯрад ку ҳамин ноное ки қоқшудагию нонои хӯрда намешудагӣ ё ки пӯпа накардагӣ дар ҷои мо хушрӯ карда реза карда ба гов медоданд ё ба гӯсфанд исроф намешавад вай гӯшт мешавад бо мехӯред худатон ё ақалла ба моҳиҳо ба ҳавзҳои моҳидорӣ бошад ба моҳӣ партоед моҳӣ мехӯрад гӯшт мешавад гашта одаме ки одам хӯрда наметавонад ақаллан ба моҳию ба гӯсфанд додан дар кор ки бо гашта бо худамо баргардад раҳмат ман шумо фаҳмидам лекин барои ҳамин мана мисол дар аврупо мусорпартоякҳо сета ҳаст барои шиша алоҳида барои тарбузу харбузаю пӯсти масалан ҳозир мисол одаме ки дар серошиёнаҳо зиндагӣ мекунад хонаҳои серошиёна гӯсфанд надорад мурғ надорад ки мисол пӯсти пиёз пӯсти картошкае мусор мепартон вай аслан дар конибодон дар ҷойҳои мо одам ҷудо мекунад ба гӯсфанд мерад дуруст пӯсти пиёз пӯсти картошка мо воқеан як араб конибодон омада буд гуфта буд ки ман исрофа ба дараҷаи баланди риояи исроф накардана дар тоҷикистон дидам ҳатто мана мо ёдам ай вақте ки хурд будем ягон чиз ба мусор намерафт ягон чиз аз ҳама чизи нодаркорӣ ба танӯр мерафт вай ки нон пухта мешуд хокистараша бо гирифта хокистараш кади оби ишқор доштан агар касоне ки калонсол бошанд медонанд оби ишқор яъне ҳамон хокистараша дар як латта карда дар дохили дег карда оба меҷӯшонанд ҳамон об кади ҷомашӯӣ мекарданд баъд ана боқӣ мондаша як дар рӯи ҳавлӣ як чуқурӣ меистад он чуқурия хокаша карда тапа кардагӣ барои ҳоҷатхона чуқурӣ ки шуд ҳамон чуқурӣ бо ҳамиқа чизҳо пур мешуд ягон чизи мутлақо ба берун мепартофтагӣ набуд бояд ин чизҳо риоя карда шуд мана мисол сета мусорпатояк барои чи инаш барои кардон инаш барои шиша инаш барои пӯчоқ яъне барои пӯсти масалан тарбузу харбузаю себу ин чизҳо гуфта мондиян ҳамин одамо риоя мекунанд хай дар ҷойҳои мо россияи унҷаҳо ин чизҳои риоя карданаш қин асту лекин ба ҳар ҳол ҳамин хел аст гунаҳкор мешад одам вай неъмат аст вай партофтан мумкин не охир ҷое ки ман кор мекунам нест на ҳайвон на дигачо просто мусорка ҳай ман ба лична худам баям гуфтагӣ списат мекунаду мегӯяд burada пато мусор ба вай ман намедонам ягон кас ба тиям ё натиям агар мошинатон бошад қафои мошинро ҷамъ карда монед метид ягон бародарое ки ферма дорад гову гӯсфанд дорад метид ё мурғ дорад ақалла мурғ ва майда ягон кас намепурсад вокруг ҳамаш урӯз ягонташ намепурсад ман худам burada пафтагӣ ҳама пурсидам ки одам гунаҳкор мешавад немефта бале аслан одам бояд як неъмата дар партов напартояд бояд роҳи дурусташ кади истифода барад